салом, манзури шумост барномаи иттилоотии хабар барои ту. ба хотири мубориза ва пешгирии коронавирус дар Ӯзбекистон аз 15 январи соли равон қоидаҳои вуруд ба ин кишвар тибқи тартиби нав ҷорӣ гаштанд. шаҳрвандоне ки аз кишварҳои хориҷӣ меоянд бояд ПЦР тести манфии сироят аз коронавирус дошта бошанд, ки на дертар аз 48 соат то расидан ба ҷумҳурии Ӯзбекистон дода шудааст. санҷиши ПЦР ин усули асосии ошкор сохтани коронавирус мебошад, ки имкон медиҳад бемориҳои гуногуни дигари сироятӣ низ дар бадани инсон ошкор карда шавад. агар мусофирон тести ПЦР надошта бошанд, дар фурудгоҳ, вокзал ва гузаргоҳҳо супоридани экспресс-тест талаб карда мешавад. инчунин мусофироне ки аз кишварҳои Австралия, Австрия, Белгия, Британияи Кабир, Олмон, Дания, Исроил, Италия, Нидерландия, Чехия ва Миср меоянд, бояд 10 рӯзро дар карантин гузаронанд ё муддати 10 рӯз бо маблағи шахсии худ дар меҳмонхона истанд. чуноне ки қаблан иттилоъ дода будем, штамми нави омикрони коронавирус дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ба қайд гирифта шуда, чораҳои пешгирӣ пурзур карда шуданд. шумо чӣ фикр мекунед? барои пешгирии ин беморӣ чӣ корро бояд анҷом диҳем? маслиҳатҳои худро дар комментария нависед. то барномаҳои дигар хайр.